салом дӯстон, хуш омадед ба шабакаи биография филм. имрӯз мо дар бораи қаҳрамони асосии филми ҷадиди ҷангҷӯ ҳарф мезанем. агар омода бошед, рафтем. дар бораи филм ҷангҷӯ. унвони аслӣ ҷангҷӯ яъне савасче, кишвари тавлиди филм Туркия. соли барориш 2017, санаи баромад 9 апрели соли 2017, санаи эфир танҳо рӯзи якшанбе. қисмат аз 120 қисм. директор Волкан Кожатурк. жанр амал, драма, ҳарбе. канал Fox. категория телевизиони Туркияи силсила. ва дар Тоҷикистон соли 2021 аз ҷониби студияи Нурангез филм тарҷума шуда истодааст, ки ҳар ҳафта рӯзи шанбе пешкаши мухлисо мегардад. номи аслиаш Фират Албайрим. санаи таваллуд 11 январи соли 1985, синну сол 36 сола. ҷои таваллуд Айдин, Туркия. баландии қад 1.82 сантиметр. машғулият актёр. вазъи оилавӣ оиладор бо Ҷейд Касабала. категория ҳунармандияти турк. инстаграм Фират Албайрим. Фират Албайрам 11 январи соли 1985 дар шаҳри Айдини, Туркия таваллуд шудааст. ӯ кӯдакии худро дар Измир гузаронидааст. Фират як хоҳари калонӣ дорад. вай факултети театри консерваторияи донишгоҳи Галишро хатм кардааст. Фират Албайрам аввалин нақши филми худро соли 2008 дар сериали Аданали бозидааст. пас аз он нақшҳо дар силсилаи филми Фаромӯш кардан лозим аст, Хомӯшӣ, Меҳрубонӣ ва дар байни дӯстон иҷро шуданд. ӯро филми ҷангҷӯ, ки имрӯз пахш мешавад, машҳур намудааст. дар соли 2014 ӯ яке аз нақшҳои асосиро дар мелодрамаи силсилавии масакавӣ Гурезаҳои арос бозидааст. соли 2015 Фират ба ҳайати ҳунарии силсилафилми Хушбахт бош Басас ҳамроҳ шуд. соли 2017 нақши асосиро дар силсилафилми ҷангҷӯ коргардон Волкан Кожатурк бозид. вай лейтенанти калон Сердарии Туркманро дар як қисми таъиноти махсуси элита, ки дар шароити шадидтарин амал мекунад, бозидааст. ғайр аз ба навор гирифтани филм, актёр ба корҳои хайравӣ машғул аст. вай пулҷамъоварӣ намуда ба иттиҳодияҳо хайр мекунад. дар барномаи худ, ки дар Ҷем ва Play TV эҷод мекунад, ба корҳои хайр машғул аст. ва инчунин дар телевизиони Twitch барномаҳояшро барои хайрия ба мактабҳои ниёзманд ва маъюбон пахш мекунад. Фират Албайрам бо актриса Ҷейд Касабала издивоҷ кардааст. ин ҳамсарон аз 23 июни соли 2016 оиладор шуданд. азизон, ба шабакаи мо обуна шавед ва наворҳои навро интизор шавед.